аслан зери мафҳуми блог саҳифаи фардии интернетӣ ин ё он шахсият шарҳ меёбад. чун вожаи шахсиятро истифода кардем, пас метавон ҳамин гуна хулоса кард ки блогро бояд фарди огоҳ, шинохта ва соҳибмаърифат таҳия созад. вале имрӯзҳо миёни ба ном блогерҳои тоҷик ҳамин анъана риоя намешавад. ҳар касе соҳиби компютеру дастгоҳи наворбардорӣ ҳаст шудааст блогер. ҳамин аст ки баъзе ба ном блогерҳои моро наметавонад занакҳои лаби об фарқ кард. мутаассифона саҳифаи наворҳои ютуби тоҷикиро баҳсҳои бемантиқи чанд тан ҷавони кӯчагарди тоҷик пур мекунад. бисёр аламовар аст ки дар ин саҳифа фақат шоҳиди таҳқири ҳамилатонат мешавӣ. саҳифаи ютуби тоҷикӣ ҷуз тухми маҳалгарои дигар чизеро дар вуҷуди тоҷикӣ ворид гашта ба интернет намекорад. яке наворгираки телефони ҳамроҳашро фаъол карда бо ифтихор аз маҳалаш дар таҳқири намояндаи маҳалли дигаре аз тоҷикистон латифа мебофад ва онро мегузорад дар саҳифаи ютуб. ҳамзамон намояндагони маҳалли таҳқиршуда дар навбати худ ба ғазаб омада латифаи дигареро дар таҳқири мухотаб бофта саҳифаи ютуби тоҷикиро ором медиҳанд. мо шоҳиди баҳсу кашмакаши як ҷавонмарди минтақаи ёвон бо ҷавонмардони тоҷики кӯлобшаҳр гаштем ки сабабаш латифаҳои таҳқиромезе буд ки нисбати ҳамдигар бофтаву дар фазои маҷозӣ ҳаво доданд. мутаассифона аксари саҳифадорони ютуби тоҷикӣ ҷуз гузоштани амалҳои содалавҳонаи ба ном содаҳои чун чучи кулобӣ дар саҳифаҳои худ дигар наворе барои гузоштан надоранд. воқеан ҳам онҳое ки ба тамошои саҳифаи ютуби тоҷикӣ машғуланд дарди безавқӣ ёрашон шудааст ки ин таҳқирҳоро ҳаҷву пиндошта тугмаи ҷонибдориро пахш мекунанд. магар таҳқирҳои ҷавони кӯчагарде бо лақаби шайх ки нисбати сарояндагони зани тоҷик дар саҳифаи ютуби тоҷикӣ раво мебинад ягон ҷои хандаву ҳаҷв дорад. магар мувофиқи кодекси ҷиноятӣ таҳқири як нафар инсон ҷавобгарӣ надорад. албатта шояд то ин муддат ниҳодҳои дахлдор нисбати паҳнкунандаҳои ин наворҳои таҳқиромез чораҳои зарурӣ андешида бошанд. вале ин ҷо гап сари бархурдҳои бемантиқи баъзе бонувони сарояндаи мо меравад ки нисбати ин таҳқирҳо раво мебинанд. албатта ин ҷо сарояндагонро ном намегирам, вале мухотаб маълум аст. баъзе ҳарфҳое ки чанд ҷавони кӯчагард мегӯянд лоиқи посух гардонидан нестанд. сарояндагони муҳтарам, шумо вазифадор нестед ки ба ҳар алфози бемантиқонаи саҳифадорони аз фаросат дури саҳифаи ютуби тоҷикӣ дар инстаграму ютуб ҷавоб гардонед. беҳтараш ҳамин аст ки нисбати шумо агар навори таҳқиромезе ё шарҳи нодурусте дар интернет пайдо шуд, муроҷиат намоед ба мақомоти дахлдор. чизи дигаре ки боиси нигаронист наворҳоест ки гӯё дар онҳо баҳсҳои динӣ анҷом дода мешавад. баҳсҳое ки умуман дар онҳо уламои ҷодаи дин иштирок намекунанд. дар ин баҳсҳо озодона яке дигареро кофар мехонад. рекламаҳои бемантиқу аз ҷодаи меъёри забони тоҷикӣ фарсахҳо дур нуқси дигари саҳифаи наворҳои ютуби тоҷикист. яке аз худ духтур тарошида бо як усуле ки на табибони халқӣ ва на духтурони касбӣ қабулаш доранд мардумро табобат карданӣ мешаванд. хабарҳои бемантиқу аз доираи меъёри забони давлати дурро ба хотиратон намеорам ки саратон ба дард меояд. шармидаву сурх шуда метавон қоил шуд ки яке аз бенизомтарин саҳифаҳо дар ютуб ин саҳифаи ютуби тоҷикист. имкон доштем ки чанд сабти бемантиқонаи ба ном блогерҳои тоҷикро ки шабу рӯз беҳадафона дар олами маҷозӣ сайр мекунанд бароятон бишнавонем. чун ба таҳлили мавзӯи баҳси бемантиқу бемаънои ба ном блогерҳои тоҷик дар саҳифаи интернет махсусан ютуб пардохтем, аз саҳифаи сомонаи факултати журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон матлаберо таҳти унвони блогер ё занҳои лаби об пайдо кардем. муаллифи матлаб донишҷӯи ин факултет ҳафизулло тоҳирӣ аст. дар ин қисмати барнома қироати шакли мухтасари ин мақола ба мақсад мувофиқ аст. дар фазои маҷозӣ ба хусус дар ютуби тоҷикӣ афроде пайдо шуданд ки ба худ унвони блогерро доданд. дар каналҳои ин блогерони тоҷик дидан мумкин аст ки зани фалонӣ бо марде зино кард, келини хона рафт, ким ки кадомеро дашном дод,
кампир набирашро корт зад, мард ба занаш хиёнат кард. Магар инҳо мавзӯъҳои занакҳои лаби об нестанд? Нахуст бояд бигӯем ки маънои блогер ба забони тоҷикӣ занаки лаби об тарҷума намешавад ва ҳар нафаре ки камера ва ноутбук дорад блогер шуда наметавонад ва барои ин касбро гирифтан идея дар кор. Дар ютуб каналҳои блогерони тоҷик мисли сари дастархони занакҳои лаби об аст. Аз каналҳои блогерони тоҷик табсираҳои мавзӯъҳоеро мебинем ки кайҳо дар назди биноҳои истиқоматӣ занҳои бекор онро ҳаллу фасл карда буданд. Блогерони муҳтарам, ба каналҳои худ як маротиба ҳамчун бинанда назар кунед. Ба видеоҳои худ ҳамчун шахси дигар муносибат намоед. Ба корҳои мекардаатон мисли одам фикр кунед. мутаассифона дар пушти ҳамаи корҳои шумо пул меистад ва инро аллакай ҳама медонад. имрӯз ютуб ба воситаи чанд пуле метавонад ки моро зидди худамон шуронад, истифода барад, сирҳои хонаводагиамонро фош созад. фарҳанги тоҷикиро ки беҳтарин ва поктарин фарҳанг аст, барои пул дохдор набояд кард.